ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумотша дар WhatsApp имои экранмода роӣ кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имза навори чӣ мошин роӣ кардем, қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, ҳастаи Daewoo Nexi 2 ҳаста, ки бо нархҳои арзон. Daewoo Nexi 2 2008 ки дар Москва ҳаст. Вариантҳои алиши ба мошинои Тоҷикистон буда мешавад. ҳастай Hyundai Sonata ки солҳои 2007 дӯстони азиз, Kia Spartak ҳастай солҳои нав, Opel Hatchback ҳастай нархҳои арзон кардӣ ва сетаи дигар Opel Caravan ҳастай, ки ҳар хел нархҳо ҳастай нархҳои арзон кардӣ. Seta Opel Caravan. ва дӯстони азиз, трактори фурӯшӣ ҳастай, комплекта ҳастай Hyundai Porter мошини боркаш ҳастай, сечкаҳои прасои абдони бо нархҳои арзон, Daewoo Tico ҳастай бо нархи арзон ва мошинои советский ва Toyota Camry дам бо нархи арзонам ҳастай ва навори бениҳоят хуб ҳастай, ки ҳамаша ба шумо номбар мекунем ва курси имрӯза бошад 109 сомону 50 дирҳам бошад. навор ҳастай мегӯем марамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биёянд ва намедонанд ба кӣ муроҷиат кунанд, мо ба шумо тавсия метиҳем компания якаи парвиза, ки зиёда аз 12-13 сол таҷрибаи корӣ доранд. шуморо аз территорияи Москва, Московской област, территорияи метро Садовод гирифта ба сарҳади Қазоқистон бурда соқ соломат меоранд. мошиношон мошинои комфортния 3-4 намуд марка дорад. кадомиша худтон интихоб кунед дӯстони азиз. ва инчунин забони урусиро медонанд, забони узбекиро медонанд ва забони тоҷикиро ҳам, яъне ки таҷрибаи кории чанд сола доранд. агар шумо аз номи канали мо гап занед, ба шумо ягон скидка мекунем. мошиношон мошинои комфорт, яъне ки бо ягон дар документҳои шумо ягон мушкилӣ боша, хай ягон кӯмаки шумо бо мерасонад, яъне ки мақсад ки тоқа намемонанд. ҳар рақамошон WhatsApp, ҳар рақамошон дӯстони азиз корми компания боварӣ компания ки парвиз метавонед ки аз номи канали мо мақсад ки сухан кунед. марамат занг занед. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi 2 ҳастай боадрон, ки срочно Daewoo Nexi 2 алиши ба мошино, ки дар Тоҷикистон буда. ин мошин дар Москва. соли бори 2008 сол ҳастай, ки сӯзишвораш бензини холия, мотори 6 литра, коробка механика, ҳолати мошини боадрон беҳтарин. мошин ягон детал, ягон сарафина, ягон ҷои кориш нест. мошин тайёр дӯстони азиз. одамое ки мисол курьер кор мекунанд, ҳамин варианти ҳамин мошин барои ҳамин одамои курьер кор мекардагӣ бениҳоят хуб ҳастай, яъне ки нархшам арзон ҳастай ва мошин идеални состояние, ягон камбудӣ дӯстони азиз надорад. хоб дӯстони азиз, мошин балонош ҳолати коргир ҳастай, салонош бениҳоят тоза ҳастай, мақсад ки ҳуҷҷатош ҳамаш ҳастай қоидавӣ. мошин қарор дорад подмоскови город Покровда дӯстони азиз, яъне ки подмоскови город Покровда. хоб нархша мегӯяд 280 000 рубл мегӯяд, нархи арзон гуфтасиянд, бо ягон сум мегӯяд, мақсад муомила мекунем, ёки ҳамин мошина мегӯяд ба мошино, ки дар Тоҷикистон бошад мегӯяд алиш мекунем, яъне ки шумо ягон мошин аз Тоҷикистон мақсад пешкаш ки яка ай Москва пешкаш ба алиш мешавад. ягон мошино, ки ба нархи ҳамин туғригира метавонед ки вариант пешкаш кунед. промои рақамои Россияи рақамошон 24 соат кор мекунад, дар рақамошон WhatsApp доранд. ягон мошине ки соз боша ба мошини Тоҷикистон буда дӯстони азиз алиш мешавад. марамат шахсоне ки алиш мекунад аз Тоҷикистон буда вариант пешкаш кунед, одамое ки дар Москва 280 рубл бо муомила срочно марамат занг занед. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастай боадрон, ки дар кузови Caravan светои бриз шампан. соли бори 1997 ҳастай, ки сӯзишвориш газ бензина, мотори 6 литра, коробкаш механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд ҳуҷҷат дорад, балонош мегӯяд 100% салоншам тоза, ки хадавошам дӯстони азиз соз ҳастай. мошин яъне тайёра мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ. нархи мошина мегӯяд 33 000 мегӯем, бо муомилаи хубам мегӯяд мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод дӯстони азиз. дар ноҳияи Муъминобод нархи мошин 33 000 сомон ҳастай, боз муомила дорад. ҳар рақамошон дӯстони азиз кор мекунад, рақамҳои 98 WhatsApp дорад ва рақамҳои дигаришам кор мекунад дӯстони азиз. шахсоне ки мехаред 33 000 сомон ҳастай, биён бинед мақбул шавад, мақсад ки муомила мекунанд. Opel Caravan дӯстони хеле светои дискои прастои мошинча хай соз ҳастай. ягон саволтон боша, ягон мақсад маълумоти иловагӣ занг занед. одамое ки хали мошинои фурӯшӣ дорем, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама кардан бошад, марамат метавонед ки шумо ҳам сурат маълумотша дар рақамҳои болобуда 20 роӣ кунед, мо реклама мекунем. хоҳиш мекунам ки навора подлисаш кунед ва лайкотона фаромӯш накунед гузоред.
мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Хундаи санъати ҳастаи Бодрон ки срочнаи соли боришаш 2007 сол ҳастае ки сӯишбориш гази холие, яъне ки гази холи заводской. Объём мотораш 2 литрае, коробкаш автомате, ҳолати мошини Бодрон беҳтаринае. Мошин мегӯяд нав мегӯяд ҳуҷҷат кардем, яъне ки як 3-4 шудаги аст, нав ҳуҷҷат кардаги аст, яксола утилизатсия мегӯяд кардагия, 4 та балон мегӯяд 70% дӯстони азиз, кондитсионер дӯстони азиз кор мекунад. Хоб ях задни камера дӯстони азиз кор ҳастае. Хоб ҳай мошини салоншам тозакай, яъне яда детал, яда бампер мегӯяд камтар, яда сарапина камтар кор дорад опшин. Яда ҷои бамперош камтар мегӯяд кор дорад, мелиша фора мекунӣ, на фора намекунӣ, мошин фақат тайёра ҳай мекунӣ. Мошин хелае ки дасти як одам мегӯяд гаштисай созае. нархи мошина мегӯяд 48000 мегӯем, бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. Мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе 9 километр ҳазрати Мавлоно дӯстони азиз. 48 та бо муомила дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои соҳибшунаи ахираш 08 промои кор мегӯяд, дар рақамҳошон ватсапа дорад. 2007 сол дӯстони азиз, гази холи 2 автомат, ҳуҷҷат утилизатсия нав кардагӣ, балоншам ҳолати корӣ, инам харид свету. Барои ман шахсоне ки ягон маълумоту иловагӣ мехоҳанд, агар фаҳмида шумо занг занед ба шумо фаҳмода метиҳам. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастаи Бодрон ки дар кузифи хетчбек срочна. соли боришаш 1996, сӯишбориш газ бензин, мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та дисковои рамашка дӯстони азиз, светои намхали асфальтни светай, хокисаранг свет, хоб хадавоиш мегӯяд нав кардагӣ, балон мегӯяд 80%, мошин мегӯяд беҳтарин ҳолата, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. Яки ҳуҷҷатои мошин мегӯяд буд шудагиай. нархи мошина мегӯяд 35000 мегӯем, бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. Мошини айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Вахшда. Opel хетчбек 96 сол дӯстони азиз, люкам дорад, салоншам тозакай. нархи мошини 35 та боз муомила дорад. мошин мегӯяд ягон айб надорад. агар оидаи мошин шумо ягон маълумоту иловагӣ хоҳед, агар промои рақамҳои мақсад билайни соҳибшунаи мегафони соҳибшунаи ахираш 19 кор мекунад, бо дар рақамҳошон ватсапа дорад. марамат шахсоне ки Opel хетчбек мехарид 96 сол 35000 муомила дорад. дӯстон азиз, лайкора мезанем ва навора то охираш тамошо мекунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Kia Sportage ҳастаи Бодрон ки срочнаи Kia Sportage соли боришаш 2011 сол. сӯишбориш газ бензин, гази Euro 4 дорад. объём мотораш 2 литра, коробка автоматае, ҳолати мошини Бодрон беҳтаринае. мошин мегӯяд кузов тоза, ягон рӯз садагӣ пӯшидагӣ, ягон сарапина надорад. 4 та балон пачка, ҳуҷҷаташ нав кардагӣ, утилизатсия кардагӣ дӯстони азиз, ҳолаташ беҳтарин, кондитсионер хай дига ин мошино ҳамаи намуд комфорт дорад. главни яксола ҳуҷҷат ва утилиш кардагӣ тайёра мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ, моторшам беҳтарина, ягон камбудӣ надора мегӯяд соҳибшон. дӯстон аз нархи мошина арзон мондагиам мегӯяд срочна сумдар кунед. нархи мошина 115000 сомон гуфтаистиян, боз мегӯяд муомила мекунем. ҳамхали состояниён бо 130-140 ҳам мегӯяд, ки ака хай мегӯяд мақсад срочнитара, нархша арзон мондиям. 115 дорад, бо агар харидори конкретан боша бо муомила мешавад. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар. промои рақамҳои билайни соҳибшунаи промои дӯстони азиз кор мекунад 24 соат ва дар рақамҳошон ватсапа доранд. Kia Sportage 2011 сол, газ бензин, гази Euro 4 автомат, мотори диккатӣ. мошина ми зурай мақсад. ягон саволтон боша, ягон маълумоту иловагӣ оидаи мошин шумо агар хоҳем фаҳмида, дар рақамҳошон занг занем, ба шумо фаҳмода метавонам ва арзон мекунам. марамон мошина рафта аз пеш бинем срочна. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. боатага ҳастаи Бодрон ки Opel Astra F дар кузифи караван светои вишневӣ. соли боришаш 1997 ҳастае ки сӯишбориш газ бензине, мотори 1.6 литра, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд кондитсионер дорад, мегӯяд кондитсионершам кор мекунад, мегӯяд соҳибшон. хоб моторшам мегӯяд соз, дидам хеле свето. нархи мошин дӯстони азиз срочнае 23000 сомон мондиан соҳибшон, бо ягон сумша мегӯяд мегзарем. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Данғара. омада мегӯяд мошина аз пеш бин махкур шуд, бо ягон сумша мегӯяд мегзарем. 97 сол, светои вишневӣ, нархи мошин 23000 дар ноҳияи Данғара. дута рақамҳои соҳибшуна, ҳар ду рақамҳошон кор мегӯяд, рақамҳои 60 ватсап доранд. хоб ин одамое ки мақсад Opel караванхар ҳастен, хай вариантҳо хеле бисёр аст, кадомеш ки махкур шавад шумо да марамат занг занед.
دوستان از نگفتن اونا که شما دامگرم خالی ماشینای فروشی خانه زمین کوارتیر چیزی که برای رکلام کردن باشه مرامت صورت معلوم باشه در رقم ما رو رکلام میکنیم و لایک رو از این اورا تا خیرش تماشا کنیم. میگذاریم به هفته ماشین فروشی باید تایگه بادرون اسایگی اوپل استرا اف در کوزیفی کاروان با نرخ ارزان سروچنا. اوپل کاروان سال باریوشش 1994 سویش فرش گاز بنزین موتور یک شاشی مدل کاروبکا مکانیکا ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی قرارداد ماشین نزوه نه بیزی به میونه گوی میشود ماشین سوز است. خب دوستان از حجت های ماشین بود شده است ماشین ای اوچوت استیمات کرده است یعنی که سه مقصد که سنیت دوستان از ترانزیت است. خب یک چند خیلی مقصد که دوره 15 روزه برای وقتی ترانزیتش بالنوش میگه میونه است خداوش میگه سوز است خیلی سستیانی. خب با گوشش که معقولش خودتون دوستان از دلش میکنین. نرخ ماشین میگه 16000 میگیم با معامله میگه میکنه ماشین عین حال قرار داره در نوعیه وسی اوپل کاروان 94 سال عزیز 16000 تومان است باز معامله میشود در مقصد که اوچوت سیما کرده دوستان عزیز. خب این همین رقمای دستشون دوستان اخیرش 04 24 ساعت کار میکنه دوستان عزیز و در رقمشون در رقمو واتساپ هم دارن. مرامت شخصانی که اوپل کاروان خر هستند سروچنا نرخ ارزان کردیم مرامت زنگ زنیم. میگذاریم به هشتم تراکتوری فروشی. تراکتوری فروشی است دوستان سروچنا تراکتور T48 است که سروچنا خاطر مقصد کسیلکش کاتیای کامپلیت. خب دوستان از این تراکتور میگه خیلی که دست یا گودام نمیگه گشتی است تراکتور میگه حالت خوبی تکنیکی داره میگه مقصد میگیری فقط کورتا پیش میبری. خب سالسینش میگه زور است خاطر کسیلکش سون عزیز نرخش میگه 43000 تومان است. خب و قرار داره در نوعیه فرخورده کسیلکش میگه 2024 دوستان عزیز تراکتور T48 خودش خیلی سالش نگفتیم در نوعیه فرخور است تا قسمی خولی میگه 43000 است معامله میگه میشه بالانش عملات کوری رقمشون است مگافون و رقمای واتساپ شون. این شخصانی که تراکتور خرکی باشه نرخ ارزان با میرم معامله میکنم زنگ زنید چی سوال داره ایسوشون پوشه تا قسمی خولی سروچنا. میگذاریم با نهم ماشین فروشی گروزاوی پورتیر است بادرون که ماشین برکاش خوندای پورتیر سال باریوشش 2002 سال است که دوستان از سوزشواری دیزل مقصد که همجوش 100% میگه کاروبکا 100% 6 ماه دیگه میگه حجت دارد موتورش میگه سود است. خب اینم خیلی سویتای سفید نرخ ماشین میگه 55000 میگیم با میگه معامله میکنیم خوندای پورتیر 2002 سال 6 ماه حجت بالا مواد کوری موتور سوز کاروبکا سوز نرخ ماشین 55 تومان است قرار داره در شهر دوشنبه باز میگه معامله داره ماشین میگه یگم کمبودی نداره. خب این همه قصایبشون معلومات پیشکش کرده است دوستان از شخصانی که میخریم با میتونید که زنگ زنید معلومات پورش گیریم. کدومی که اگر ماشین فروشی دارد خونه زمین کوارتر خواهد که رکلام مودن در رقم بلوگدا 20 رو کنیم ما در ویدیو اوندا رکلام میکنیم. میگذاریم با دهم ماشین فروشی. ماشین فروشی است دوستان دایو تیکو سال باریوشش 1996 سویش فرش بنزین خولی موتورش میگه 03 دوستان از که 0503 کاروبکاش اتومات ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. دوستان از حجت های ماشین میگه بود شدگی است نرخ ماشین میگه 10500 تومان است کانتر میگه ارزان میکنه و دوستان از کاروبکاش اتومات دایو تیکو 96 سال بنزین خولی اتومات ماشین در شهر دوشنبه است رقمش است مگافون 10500 بسیار نه کانتر معامله میشود. مرامت شخصانی که میخره تیکو دیگه معلومات زنگ زنید گیرین. میگذاریم با 11 ماشین فروشی مرسدس بنز کلاس است بادرون که سچکا سال باریوشش 1994 است که سویش فرش گاز بنزین آبیو موتور 8 لیتر کاروبکاش مکانیکای ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی قرار داره. ماشین هم خیلی دیسک های پراستوریشن خیلی سویتو خو سالانش هم توزه کسای ماشین نشد حجتش یگون چی گفتگی نیست ماشین میگه سود است بخاطر معلومات میپرسیم. نرخ ماشین میگه 29000 میگیم با میگه معامله میگه میشود و ماشین عین حال قرار دارد در ناحیه جلالدین بلخی رومینه که چپایف کالخوزآباد سون عزیز نرخ ماشین 29000 تومان است 94 سال سچکا. اویدی ماشین مگه معلومات خو نگون سوال زیادتون باشه برای فهمیدن خودتون رقمش است مگافون اخیرش 53 زنگ زدیم معلومات گیریم. آدمایی که در این نوار ما اگر ماشین محقولی که نیافته باشه در کامنت نوشته که چی مارک ماشین با شما لازم است ما در ویدیو آینده پیشکش رو میکنیم. شما هم یا لایک را زنید نوار ما رو تا آخر خودش تماشا کنید. میگذاریم با 12 ماشین فروشی تویوتا کیمری د با نرخ ارزان سروچنا
соли борившаш 2008 сол астае ки суифуреш бензин газай объем мотораш 2,4 литраи коробка шуд аз неки механика кемеди механика светои асфалтни свет хоб чун аз машин 4 диска 4 таблонаи ҳолати миёна чун аз мақсад кондитсионер монитор панитор хоб чихолаи фасон коробка механика светои сиё хоб машин мега срочно фурӯхта мешавад бо нархи 75000 сомонӣ астае ки боз мегӯяд муомила мекунем конкретно хайдро бошад чун аз муомила мешавад фақат ки кемеди механика 2008 сол оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволои зиёдӣ бошад барои фаҳмидани худтон дар рақамҳои поён буда ҳастед ва вилон ахираш 86 занг занед промой маълумотша гиред мошин дар шаҳри душанбе 75 та танҳо савдош дар назди капоти мошина барама занг занед ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи